ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон азизи шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед. Бародарон ба канали мо ҳатман обуна шавед, ба зангула зер кунед то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед ва лайкро пахш кунед. Бародарон хабари муфидро ба шумо пешкаш мекунем, таваҷҷӯҳ кунед. дар чин сатҳи вирус ки ба нафаскашӣ таъсир мерасонад ва қобилияти аз як шахс ба шахс гузаштан дорад, коронавирус ном дорад, дар тамоми дунё хеле баланд паҳн шуда истодааст. ин дақиқаҳо аз чин ҳамаи шаҳрвандони хориҷиро таҳвид медиҳанд. аз фурудгоҳҳои Пекин, Шанхай, Гуанчжоу ҳавопаймоҳо барои хориҷ шудан илова шудаанд. дар Брюссел бошад Кумитаи Аврупо муқоима карда истодаанд ки чӣ тавр коронавирус дар Аврупо ворид шуд. дар Фаронса якчанд нафар бемор шуданд, дар Камбоҷа ва Аргентина ва дигар давлатҳо якчанд шаҳрвандон гирифтори ин вирус шудаанд. дар чин бошад шумораи қурбониёни коронавирус меафзояд. тибқи додаҳои субҳи душанбе 81 нафар аллакай чашм аз олам пӯшиданд. тақрибан 3000 нафар бемор ҳастанд. Когда выясняется, на всех пациентов в Ухане мест не хватает. За одни только сутки число заболевших увеличилось сразу на треть. Си Чинпин, раиси ҷумҳурии Чин, гуфт, кишвараш дар вазъияти баъди густариши вируси нав қарор дорад. вилояти Ҳубей, ки маркази эпидемияи ин вирус мебошад, шумораи аз ҳама бештари вафтҳоро ташкил медиҳад. шумораи парвандаҳо дар саросари кишвар афзоиш хоҳад ёфт, зеро тақрибан 5 миллион нафар пеш аз Вухан бо 11 миллион аҳолӣ аз шаҳр берун карда шудаанд. дар тарк кардани шаҳр маҳдудиятҳои шадид гузошта шудаанд. дар сароҳати вилоят гурӯҳҳои табибон ҳастанд, ки ҳарорат ва ҳолати ҳама одамони даромадашонро тафтиш мекунанд. ҳамагӣ дар чанд рӯз дар шаҳр як беморхона сохта шуд ва боз як дигар ба анҷом расидааст. заводҳои истеҳсоли ниқобҳои дока ва либосҳои муҳофизатӣ бо шиддат кор мекунанд. раиси Хитой Си Ҷинпин гуфт, паҳншавии коронавирус марговар сурат гирифта истодааст. айни замон боз 5 шаҳри Хитой дар карантин мавҷуданд. операторҳои сайёҳии Русия фурӯши чиптаҳо ба Хитой мутаваққиф карданд ва фаъолона бозгашти русҳоро аз он ҷо идома медиҳанд, гуфт Дмитрий Горин, ноиби президенти Ассотсиатсияи туроператорҳои Русия. мақомот бо роҳҳои гуногун талош мекунанд то паҳншавии вирусро ҷилавгирӣ кунанд. ҳолати охир дар Хитой 2827 ҳолати бемор, 5794 ҳолат бо нишонаҳои шабеҳ аммо то ҳол ташхис нашудааст. 4061 нафар дар ҳолати вазнин, 81 нафар марг, 51 бемор шифо ёфтанд ва аз беморхона бароварда шуданд. бо ҳамин аввори мо ба охир марасад. ин буд маълумоти мо. Сарбаланду хонобод бошад.